салом бинандагони азиз, имрӯз 12 май аст ва сархати рӯйдодҳост. манзуратон аз студияи марказии радио Зудӣ. мақомоти интизомӣ барои сӯхтани як хонанда дар душанбе маъмурияти мактабро айбдор мекунанд. нақшаи даъват ба артиш дар Тоҷикистон 76% иҷро шудааст. Александр Бастрикин мехоҳад муҳоҷирон ба ҷанг раванд ва боздошти марде ки бо номи занона дар интернет саҳифа кушодаву ҷавононро ба домаш меафтонд. хабарҳои дигар низ ҳаст. вазорати кори дохилии Тоҷикистон дар ҳодисаи сӯхтани хонандае дар шаҳри Душанбе масъулини мактабро гунаҳгор медонад. аввали ҳамин ҳафта дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори нашр шуд ки хонандаи синфи даҳуми мактаби рақами 67 нояи Сино ҳангоми тамрин ва омодагӣ ба ҳолатҳои фавқулода дар саҳни мактаб месӯзад. аз маркази матбуоти раёсати вазорати корҳои дохилии пойтахт ба Азия Плюс гуфтанд, аланга аз қутиҳои картонӣ ки барои тамринаш оташ зада шуда буданд ба хонанда расидааст. манбаъ афзудааст ки ин машқоро масъулони мактаб гузаронида ба кумита хабар надоданд ва амнияти иштирокчиёну хонандагонро таъмин накарданд. аз ин рӯ маъмурияти мактаб ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. назари пайвандони хонандаи ҷароҳат бардошта ва масъулини мактаб маълум нест. дар Тоҷикистон солҳои охир ҳодисаи зиёди таркиш дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ рух дода дар матбуот бозтоб ёфтааст. дар 2 ҳафта пеш дар нуқтаи фурӯши сӯзишвории Соро Ойл дар Душанбе ҳангоми холӣ кардани гази моеъ аз мошин таркиш рух дод ки дар натиҷа як зан ҷони худро аз даст дод. чунин ҳодисаҳо ва фаъолияти нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ки дар масофаи наздик ба маҳалли зисти мардум ҷойгиранд боиси нигаронии сокинон шудааст. мушоҳидаи хабарнигорони радио Зудӣ таи 2 рӯзи ахир низ нишон дод ки меъёрҳои бехатарӣ на дар ҳама гӯшаҳои Душанбе риоя шуданд. дар ин бора дар барномаи ахбори Озодӣ гузориши муфассал пешниҳоди шумо мешавад. нақшаи даъвати баҳории имсола ба хидмати ҳарбӣ дар Тоҷикистон 76% иҷро шудааст. дар ин бора рӯзи 11 май вазорати дифоъ хабар дод. ба гуфтаи ин ниҳод бо гузашти 40 рӯз аз шурӯи мавсим комиссариятҳои ҳарбӣ сафарбарии ҷавононро ба хизмат дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ 77%, дар вилояти Хатлон 73% ва дар вилояти Суғд 68% иҷро карданд. аз ин пештар вазорат гуфта буд ки дар рӯзи аввали шурӯи мавсими баҳорӣ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва то охири моҳи апрели соли равон 4 ноҳияи шаҳри Душанбе нақшаи пешбинишударо 100% иҷро намуданд. мақомоти вазорати дифоъ як сабаби пеш аз муҳлат иҷро шудани нақшаи даъват дар аксар шаҳру навоҳии кишварро фароҳам шудани шароити хуб дар қисмҳои ҳарбӣ ва афзоиши шумори ҷавонони ватандӯстдор унвон мекунанд. ҳомиёни ҳуқуқ ва бархе сокинон мегӯянд мақомоти тоҷик бештар ҷавононро бо шеваҳои ғайриқонунӣ ба артиш ҷалб мекунанд. Михаил Матвеев, вакили Думаи давлатӣ аз ҳизби коммунистии Русия гуфт лоиҳаи қонунеро омода дорад ки имкон медиҳад муҳоҷирони дорои шаҳрвандии Русия ба ҷанг дар Украина фиристода шаванд. ба гуфтаи Матвеев, дар як взвод набояд бештар аз 2 ва ё 3 муҳоҷир бошад то ин ки нигоҳ доштани интизом имконпазир гардад. ӯ ҳамчунин афзуд муҳоҷиронро метавон дар батальони сохтумонӣ аз ҷумла дар хати фронт истифода бурд. феълан муҳоҷироне ки ду шаҳрвандӣ доранд ба хизмати ҳарбӣ даъват нашуда, балки дар шакли қарордоди довталабона метавонанд ба сафи нирӯҳои мусаллаҳи Русия шомил шаванд. Матвеев мегӯяд лоиҳаи нави қонун бояд ин тартиби мавҷударо тағйир бидиҳад. дар ҳамин ҳол дирӯз Александр Бастрикин, раиси кумитаи тафтишоти Русия, бо нигаронӣ аз афзоиши ҷинояткорӣ дар байни муҳоҷирон гуфт, дар ҳоле ки русҳо ватанро ҳимоят доранд, муҳоҷирон ба шаҳрҳои калони мо ҳуҷум мекунанд. Александр Бастрикин афзуд муҳоҷиронро бояд дар навбати аввал ба хати фронт сафарбар кунанд то бо амалашон собит кунанд ки сазовори шаҳрвандии Русия ҳастанд. онҳое ки намехоҳанд ӯҳдадориҳояшонро иҷро кунанд, бигзор ба ватанашон баргарданд, хулоса кардааст ин мақомдори Русия. додгоҳи олии Покистон дастур дод ки сарвазири собиқи ин кишвар Имронхон фавран озод гардад. Имронхон 9 май дар Исломобод аз тарафи афсарони идораи мубориза бо фасод ҳабс шуд. ин амал боиси эътирозҳои хушунатбори пайравонаш шуда фавти чандин нафар ва тахриби биноҳову моликияти давлативу хусусиро дар пай дошт. сарвазири собиқ бо фасод муттаҳам ва ба муддати 8 рӯз ҳабс шуд. 11 май шӯрои иборат аз 3 додраси додгоҳи олӣ аризаи Имронхонро баррасӣ намуда ҳукм баровард ки ӯ фавран раҳо гардад.
гардад. додразҳо ба Имронхон машварат доданд ки хушунатҳои ахирро маҳкум намуда бо муфаттишони идораи мубориза бо фасод ҳамкорӣ кунад. Имронхон дар ҷавоб гуфтааст ки дар маҳбас буд ва ҳеҷ хабар надорад ки кишвар ноором аст. рӯзи панҷшанбе садҳо тарафдори Имронхон боздошт гардиданд. баъди эълони ҳукм додгоҳ вакилони Имронхон ибрози умед карданд ки сарвазири собиқ ба ҳамин зудиҳо раҳо хоҳад шуд. мақомоти интизомии Тоҷикистон як сокини 33-солаи ноҳияи Тимур-Маликро бо иттиҳоми тамаҷҷӯҳӣ боздошт карданд. Ба қавли вазорати корҳои дохилӣ, гумонбар дар шабакаи иҷтимоии одноклассники бо исми занонаи Манижа Камол ва саҳифа боз намуда бо ҷавонписарон шинос мешудааст ва дар рафти мукотиба ба бовари ҷабрдидаҳо даромада аксҳову маълумоти шахсии онҳоро ба даст медаровардааст. сипас бо ному насаби қурбониён дар шабакаҳои иҷтимоӣ саҳифаҳои беобрӯкунанда кушода барои тоза намудани ин саҳифаҳо аз онҳо пул талаб мекардааст. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд боздошти гумонбар дар пайи шикояти ҷабрдидаҳо ба мақомоти милисия сурат гирифт. дар нисбати ин сокини вилояти Хатлон парвандаи ҷиноятӣ боз шуда тафтишот идома дорад. дар поёни барнома дӯстони азиз нигоҳе меандозем ба бозори қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон ки аз ҷониби Бонки Миллӣ таъин карда мешавад. табре ба назар мерасад имрӯз 12 май қурби рубли русӣ дар нисбати дирӯз поин рафта 141 сомониву 50 дирҳамро ташкил медиҳад. $1 10 сомониву 91 дирҳам ва 1 евро 11 сомониву 90 дирҳам муқаррар шудааст. қурби асъор дар бонкҳои тиҷоратӣ ва саробхонаҳо метавонад каме фарқ кунад. бинандагони меҳрубон сархати рӯйдодҳоро тамошо кардед. дар давоми рӯз ахбори озодӣ тақдиматон мешавад. сипос барои ҳамроҳӣ ва то дидори навбатӣ.